Иззатулло Қувватбеков бародари Мавлавӣ Абдуллоӣ аз ғуломӣ ки 2 ҳафта пеш бо бародараш боздошт шуда буд, озод гардидааст. Баъд аз раҳоии яке аз бародарон, мақомот муҳлати ҳабси Абдуллоӣ аз ғуломиро барои 2 моҳи дигар дароз карданд ва ӯро ба боздоштгоҳи муваққатии рақами аввал интиқол доданд. Бино ба иттилои як манбаи наздик ба тафтишот дар нисбат ба Абдуллобек Қувватбеков бо иттиҳоми даъвати ифротгароии тариқи интернет парвандабоз шудааст. ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошт ва ҳоло бо мо дар студия аст. Хуб бигӯед ки охирин хабар дар бораи Мавлавӣ Абдулло чист? бале шаъло, як манбаъ аз шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Исмоили Сомонӣ рӯзи 3 июн имрӯз ба Радиои Озодӣ гуфт дар охирҳои ҳафтаи гузашта бар асоси тафтишоти пешакӣ Абдуллобек Қувватбеков ба боздоштгоҳи рақами аввал воқеъ дар маркази пойтахт интиқол дода шуд ва бародараш Иззатулло Қувватбеков раҳо карда шуд. ҳамин манбаъ дар мавриди айбномаи Мавлавӣ Абдулло шарҳе надод ва гуфт наздиконаш метавонанд аз вай хабар гиранд ва мулоқот кунанд. аммо пайвандони Мавлавӣ Абдулло мегӯянд барояш хӯрок мебаранд, вале аз рӯзи боздошташ ба ин тараф ӯро надиданд ва мулоқот ҳам накарданд. Қувватбеков бародари Мавлавӣ Абдулло гуфт қарор аст рӯзи чоршанбе 3 июн ба боздоштгоҳ меравад ва барои ӯ ғизо мебаранд. Вай афзуд ки таи ин муддате ки дар боздоштгоҳ аст вакили мудофиъ надоштааст. дар шабакаҳои иҷтимоӣ як наворе пахш шуд ки чанд тан аз ҳаводорони Мавлавӣ Абдулло дар Язғулом, яъне зодгоҳи ӯ эътироз карданд ва аз мақомоти интизомӣ хостанд ки ӯро озод кунанд. Дуруст аст? бибинед шаъло, ҳафтаи гузашта дар Язғулом ҳаводорони Мавлавӣ Абдуллобек барои раҳоии ӯ гирдиҳамоӣ карданд ва аз тарафи мақомоти интизомии ноҳияи Ванҷ пароканда карда шуданд. яке аз наздикони Мавлавӣ Абдулло ба Радиои Озодӣ гуфт ки чанд тан аз пайвандону ҳаводорони Мавлавӣ барои озод намудани ӯ эътироз карданд. дар навори видеое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудааст дида мешавад ки онҳо аз мақомоти Тоҷикистон мехоҳанд Мавлавӣ раҳо карда шавад. пештар наздикони Мавлавӣ Абдуллои Язғуломӣ гуфта буданд ки субҳи 18 июн, яъне тақрибан 2 ҳафта пеш, гурӯҳи 8 нафарии кормандони мақомоти интизомӣ манзили зисти Мавлавӣ Абдуллои Язғуломиро ҷустуҷӯ карданд ва ӯро бо бародараш боздошт карда буданд. аз манзили ӯ чанд китоби мазҳабӣ ва $80,000 пайдо шудааст ки мақомот онҳоро низ мусодира карда буданд. ин маблағе будааст ки ба гуфтаи наздиконаш ӯ барои хариди ҳавлӣ барои фарзандаш ҷамъ карда будааст. ташаккур барои суҳбат. боздошти Мавлавӣ Абдуллоӣ Язғуломӣ дар ҳоле сурат гирифтааст ки наворҳои зиёди ӯ бо мавъизаҳои пуршӯри динӣ ва даъватҳои ваҳдати диниву миллӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуданд. манбаъҳои дигар мегӯянд ин рӯҳонӣ бештар бо табобати беморони рӯҳӣ ва дуохонӣ машғул будааст. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.